ҳамтон салом алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали Taj Avto қарор додед. Бардор имрӯз шуморо аз нархноҳои мошинбозии хуҷанд бохабар месозем. Ба канал обуна шавед ва лайк мононро фаромӯш накунед. Бардор рафтем. Ина бардор маълумот Kia Carnival соли 2017 мотори 2 дизели бардор маълумот мошина обзор мекунем. Хушро нигоҳ кунед. Мошин вагони бардор. Ҳолатои балон диск нав бардор. Дута драйв без ключови дасту, 4 электропакет, монтиру, коробка автомат, салоно кожа. Ина бардор ҳолати салони мошин. Сиденьо лифт. Дарош электрони бардор марама. Ҳолати қафои мошин. Бардор индирешам электрони марама. нарха бошад бародаро 180,000 сом гуфтасиам мошин боз савдо мешавад. Рақами телефон 92 704 49. Ина бародаро агар ки мақбул шуд ба ин номер занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марама. Ина бародаро маълумот Toyota Versa солаш 2009 мотори 2 дизели бародаро мошин авзон мекунем. Хушро нигоҳ кунед. Оти балон диск бародаро. 4 электропакет, мультирул, коробка механика. Салон лата 2010 ме инҷо нӯ нависаги ёздаҳ моҳа намехоҳем мекон. нархша бародаро 95,000 сом гуфтасиам мошин боз савдо мешавад. Рақамои телефон барои маълумот 92 946 44 44. Бародаро агар ки мақбул шуд ба ин номер занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марама. Ина бародаро маълумот Opel Astra соли 2001 мотори 1.6 бензини бародаро мошин авзор мекунем. хушро нигоҳ кунед. отои балон маълумот коробка механика бародаро, салоно лата дараш шудани даст хай. Намарам ҳолати қафои мошин бародаро. нарха бошад бародаро 60,000 сом мошин боз савдо мешавад. рақами телефон барои маълумот 92 946 44 44. ина бародаро агар ки мақбул шуд ба ин номер занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марама. ина бародаро маълумот Opel Ashka соли 2008 мотори 1.8 бензина бензини бародаро мошин авзон мекунем. хушро нигоҳ кунед. васои балон диск миёна бародаро 4 электропакет, мультирул, коробка автомат, салоно лата бародаро, панорама дорад. Пробегаи 271,000. ина бародаро ҳолати қафои мошин. нарха бошад бародаро 80,000 сом мошин боз савдо мешавад. рақами телефон барои маълумот 92 907 0004. ина бародаро агар ки мақбул шуд ба ин номер занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марам. 2006 мотори 1.8 бародаро мошин авзон мекунем. хушро нигоҳ кунед. охи балон диск нав бародаро 4 электропакет,
коробка механика, пробегаш 344 000, салону лата. бародаро, ҳолати салони қафои мошин. Утилизация техосмотр, ҳама чизро дора бародаро. Газ мези, мошин синати, мошин синати тайёр. Нарха бошад 80 000 сомон, мошин боз савдо мешавад. Рақами телефон барои маълумот 92 97 00 04. Не бародаро, агар ки маъқул шуд ба ин номер занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марҳамат.